Телефони Redmi Note 13 Pro Plus 5G номуш дурози бадай абзори имрӯзаи мо дар бораи ана ҳамин телефонҳай. Ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Шумо қаворнорои дар канали Умедҷон Техноблог ва имрӯз бошад хати шумо абзор мегирем телефони Redmi Note 13 Pro Plus 5G бардори азиз ва ма ҳаракат мекунем ки чиста ба забони тоҷикии хумон фикрҳои ва ақидаҳои хумон нисбати телефони нави Redmi Note 13 Pro, телефони нави Redmi фикрҳои хума ба шумо пешниҳод кунам. Албатта чи фикрҳое ки чи гапҳое ки ман гап мезанам именно фикри шахсии хумай ва агар ки шумо ҳам фикр бошед дар комментария фикрҳои дуруст нодуруст гуфта нависед. Агар ки фикрҳои худтон дошта бошед метавонед ки дар комментария бе ягон малол нависед бардори азиз. Ва нафароне ки обуна нестен обуна мешем, чтобы ки обунаи шумо мада мотивация мешавад ва ма бошад барои шумо бо видеои беҳтару хубтар карда рафта мегирем. Хоб бардори азиз, телефони Redmi Note 13 Pro Plus 5G ра аввал анбоксинг мекунем. 1-2-3 рафтем. Хоб бардори азиз, чиқар ки дестен, албатта телефони ки баъд шумо анбоксинг мекунем телефони Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Камераи телефон 200 мегапиксел бардори азиз ва телефони ки дар дасти май 8x256 цвети сиёҳ шуд. Хоб, дальше мерим дар комплектация чӣ дорад. Инҷа чиқар ки дестем бардори азиз ки агар бишни так документҳои телефон худаш ҳастай ва албатта инҷа бошад чиқоли сиёҳ. Прозрачный сиёҳ. Redmi дар соли 2024 ҳамаи телефонҳои шуда, он ки моделҳои шуда мон дар комплектация чиқоли сиёҳ. Ва телефонро худша як тараф озираша мемонем ва албатта дар инҷа дорем мо бистра зарядка чиқар ки дестем бардори азиз 120 ватта. 120 ватта бистра зарядка дорад ки телефон дар байни 18-19 дақиқа телефон 100% пур мекунад ва албатта кабели Type-C бистра зарядка. Чиқар ки дестем бардори азиз характеристикаи асосии дар рӯи телефон исмонагай 200 мегапиксел камераи телефон, стабилизация дорад, оптимистическая стабилизация, дисплей гуфтасиз бардори азиз 120 ГГц, AMOLED Plus Full HD Plus. Mediatek Dimensity 7200 Plus Ultra процессори и телефонай, аккумулятори телефон бошад 5000 мАч. И ещё зарядка 120 ватта. Защита от воды и пыли. IP68 бардори азиз дар компанияи Redmi якумин телефоне ки iOP защита дорад. Ва албатта ин телефон мо тест карда хати шумо мебинем бардори азиз дар давоми видео. Чиқар ки дестем телефони Redmi Note 13 Pro Plus 5G ра анбоксинг кардем ва шумо аллакай дидем ки дар комплектация чӣ дорад. Ва чизи ҳама интересни барои телефонҳо албатта зарядмоне ки телефонҳое ки 120 ватта зарядник дорад дар комплектация ҳамин зарядник мебурад ва зарядник телефона i0 то 100% рӯи маълумотое ки дар сайтҳои худаш дар шабакаҳои иҷтимоии худаш компанияи Redmi пешниҳод кардагай бояд 25 дақиқада i0 то 100% заряд бигирад ва дар байни 15 дақиқа бошад 67% батареяра пур карда метавонад ки дар 15 дақиқа 67%, дар 25 дақиқа бошад 100% бояд телефон i0 ба сада бихезад. Ва масъалаи дизайни телефонро фикри шахсии хума чӣ гуфтанем бардори азиз ва чиқар ки дестен телефона экранаш аввалиное ва экранаш аввалиное буданаш яъне ки телефон қимат буданаш худаш нишон медиҳад. Болои и дар рӯи экранаш бошад аллакай пленкаи заводской компанияи Redmi тоиқа вақте зада омадагай умедворам ки дар консам зада рафтан мегирад. Экранаш аввалиное AMOLED экран дорад. Беҳниҳоят хуба экранаш, яъне ки бо болои и экранаш качествоаш AMOLED ай, ишо Full HD Plus ай. Вообще экранаш гап нест. Вақте ки мисол телефон ҷабр гиром мекунем, қайд шумо мебинед, худо хоҳад. Ва масъалаи дизайни телефонро агар гап занам, дизайниш телефон пушташ глянсивай, свети цери. Телефони буҷетник буданаш, телефони арзонак буданаша нишон наметиҳад. Албатта дизайнҳое ки дар ин телефон истифода бурдага ҷобаҷашавии размерҳои камераҳош ва экрани телефон қисмати пешаш ва қафош қариб ки мақсад сафпадат кардаи дизайнаш албатта телефони қимат буданаша нишон метиҳад ва нархи намои ин телефонҳо дани момент дар территорияи Россия ва дар бозор бошад дани момент ай $300 зиёд мест. Албатта $300-350 примерно ира агар ба рубл бигардонем ба рубл примерно нарх намои ин телефонҳо дани момент ай 35,000 рубл боло месад ва агар ки ба сомонӣ гардонем намедонам ба сомонӣ чанд сом мешавад, значит ай 4,500 сомон зиёдтарак мешавад албатта бардори азиз. Ва телефони Redmi Note 13 Pro дани момент дар магазини мо ва дар мо фурӯш ҷаст 8x256 тагаш
8 ба 12 ба 512 гигабайташ мешавад. Нархи телефон дар момент дар магазини мо 35990 рубл дар момент. Агар ки бо нарх науши иваз шунаш мумкин аст, барои ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дестен рақамно муроҷиат мекунед, оператор ҳамаша шуморо мефаҳмонад. Хуб, масъалаи камераи телефон бибинем бардор аст. Камераи асосии телефон 200 мегапиксел ташкил метиҳад ва камераи расон дорад. Камераи расони телефон бошад 8 мегапиксел ва камераи дигариш макро камераш бошад ва бошад 5 мегапиксел ташкил метавонад бардор азиз. Ва спичка дорад, албатта дар қисмати ахир спичкаш отдельно меистад. Ва ҳама чизати зури, яъне ки экран ҳам аввалиной, ҳам отпечатки палец дар рӯи экран. Экран AMOLED бардор азиз ва ҷои зарфнакш бошад Type-C. 20 зарядка мегирад, дар комплектасияш бошад 120 заряди мебурад. 5000 мАч батарейкаи телефон бардор азиз. Ва телефони Redmi поколение Redmi Note поколениёш усу сар карда. Note 12, Note 13 мисол, Note Pro, Note Pro 5G, Note Pro Plus ҳамаш барои идора кардани пульт масалан датчик дорад. Албатта ин телефон ҳам ҳамон функсияро дорад ва ин телефона то ҷое ки ман информация гирифтам ва то ҷое ки ман дидам, телефон об защита дорад. Ва минусҳои телефона гап мезанам. об защита дорад. Худохоҳ мо шумода бо тест карда ира албатта нишон метиҳем, барои ки мо тест бояд кунем. Именно барои шумо, агар ки шумо тайёр бошед гӯед ки ҳам бор тест ҳамин телефон мода нишон теҳед дар об чӣ кор карда наша, худохоҳ ира тест карда шумо нишон метиҳам. Хуб, минусҳои телефон ҳамаи бардори азиз ки дута минуси ки ман аслан худам дидамаш дар ҳамин телефон ба фикри шахсии худам. Якум минусш бардори азиз, телефон беспроводной заряд намегирад. Барои ки ҳозир дар ин момент телефонои 20000 Infinix беспроводной заряд гирифтааст, барои чӣ телефона беспроводной заряд намемонанд. Якум минусш ва дуюм минус бошад дар ин телефон, ну намедонам, ба фикри ман флеш-карта намехӯрад. Агар флеш-карта хӯрданашам, ну ба фикри як хело мояд минус ёки минус нест, лекин ба фикри шахсии ман ин минус ҳисоб, ба фикри ман минус, барои ки памятш мумкин кам мекунад до ягон флеш-карта истифода барем. Яктеш ва ё флеш-карта ёки бо гуфтам мумкин ки ҷои наушник AUX яъне ҷек барои наушники кабели надорад бардори азиз. Ҳамин ду чиз солҳои охирон ҷалака ба фикри ман мода меравад, лекин дар ин момент дар талабот даста бояд ин чизаро мемонд дар телефон. Бо то ҷое ки информация гирифтем, агар ки ҷои наушник дар телефон мемонданд, ин телефон дар об кор намекард. Ба ҳамин хотир ҷои наушник дар телефон гирифтем ва барои об дар кор карданаш возможност шидаст. Хуб, бардор азиз, телефоне ки уҷаракай мо шумода анбоксинг карда буромадем ва характеристикаи асосии телефон мо шумода гуфта буромадам, фикру ақидаи худтона нисбати ана ҳамин телефончак, ана ҳамин чӣ мегӯянд, гангстер мегӯянд, ки мегӯянд короче. Хуб, дӯстони азиз, чӣ хай ки диден? Хуб, дӯстони азиз, аллакай ман фикрҳои шахсии худам нисбати ана ҳамин телефон гап задам. Шумо аллакай анбоксинг шудед, шумо чӣ хеле телефонча маъқул шид, маъқул нашид, фикрҳоятон дар комментария нависен ва дар комментария нависен бо ки кадом намуди телефона бо ҳатман шумо дар обзор карда тием. Ба ҳамин хотир комментария ҳар як шуморо хонда мебарам. Худо хоҳад анбоксинг карда ва обзор карда шумо дар нишон метиҳам. Саломат бошед, то видеои дигар.